Салом алейкум, бародарина. Samsung Galaxy A56 телефон, пачка яка. Бародар гуфт, телефони Redmi метам, болои суматим на. Бародаро, шумо телефони Redmi дорен, Honor дорен, iPhone дорен, любой телефона, бародаро, биёрем, битен, чанд суми арзиш дора, ҳамон қасум ҳисобш мекунам, болои сумтен на 56 бигирем. Бародари, телефон сарсаниш пачка, худ активатсияш мекунем. Телефон бениҳоят нав, 128 га мегири, 256 га мегири, любой телефона дорум, бародари, на нав тунфора, нав беу тунфора, беу А56, ина А55, бо А24 сафед, на А16, любой модел телефон ҳаст. Бародаро, телефонои кӯҳнатона бием, битен, на болои штунтен на 56 пачкара бигирем, бирем. Бародаро, Қарғана магазин ака спон акция карга, бием, бигирем, бирем. Доставка 25 шаҳр нави вилояти Хатлон бепула. Бародаро, марҳамат. Ина Note 14 Pro Plus зуровардагиам, 512, 156, на бо Redmi Note 14. Ина Қарғана акция кардем, бием, бигирем, бирем, арзон арзон. Бародаро, марҳамат. Ина, бародаро, бозори Фаровон, дукони 121 магазин мо, кӯчаи Бордад. Магазини мо то соатҳои 11 шаба, бародаро, кор мекунам, то соатҳои 11 шаба. Бародаро, марҳамат.